ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед маромад сурат маълумотша дар ватсап имои мо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст Toyotaҳои Camry ки алишам мешавад ба замин ва Opel Vectra, Opel Hatchback, Mercedes сечка объёмни простой ва Opel Astra J, мошинаи ВАЗ 2107 ва дигар нам мошина аст ки бо нархҳои арзон бари шумо пешкаш мекунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем, маромад рафтем, то охираш тамошо кунем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Toyota Camry аст ки ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба замин. Toyota Camry 2 соли 2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегӯяд беҳтарин аст. 4 та баллон мегӯяд 80%, 4 дискаҳои престиж, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, монитор, задни камера, санбуфер ва даруни мошин мебелни аст. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин, электропак кондитсионер ҳамаш кор мекунад. мошин мегӯяд хелае ки дасти ягон нагашта, мошинчае ки бе ягон камбудӣ, бе ягон расход. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, бо арзонтар ҳам мешавад, ёки ягон замин боша мега аз территорияи ҳамин шаҳри Ваҳдат алиш мекунем. 3 сотиқ ҳам боша мега мешавад аз территорияи Ваҳдат замин, ёки ягон мошин аз территорияи Москва ҳам боша алиш мекунем. мошине ба Москва буда алиш ва ёки замин аз территорияи шаҳри Ваҳдат, яъне ки ба замин чанд қайки бошад. хоб, ин амир номерошон аст, номерои Россия позитсияни кор мекунам ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорам. одамоне ки нали чикати мегиранд арзон мешавад. агар пулша дар Москва ҳам тел мешавад, дар Тоҷикистон ҳам тел мешавад ва боз такрор мекунам ки ба замин алиш дар Тоҷикистон аз Ваҳдат ёки ба мошиное ки дар Москва бошанд дар Россия буда алишам мешавад. метавонед ки аз амин рақамҳои Россия буда ёки ай WhatsApp бош бо маълумотои пурра ва 100% гирен. мошин мега 100% ягон камбудӣ надорад. маромад тамос гирен. дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Rumion аст ки SK6 светои сафед, сайзтани беҳтарин. Toyota Rumion SK светои сафед, сайзтани ки бе ягон камбудӣ, бе ягон расход, бе ниҳоят тоза. хоб, соли 2008 солае ки 34 бензини холия, объём мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин аст. мошин такси уман гаштагӣ нест, мошин фақат барои кор рафта омадан. ҳамагӣ ҳам 1 километр ҷоя мегӯяд, ай хона бар ҷои кора рафта омадан. мошине ки ягон сарапина, ягон расход надорад. баллон, пачка, 4 дискаҳои молодёжни аҷоибот, тонировка, ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, электропакет. мошин обшим фулай ки ҳама чӣ дорад. ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, мошин хелае ки дасти як одамда гаштест. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. ҳамин хеле састиянӣ 110-115 000 сомонӣ кам нест, яъне ки 1 мега сум дар кора арзонтар фурӯхтесем. 100 000 сомонӣ мега кадоме ки налиш сум ката мегирад боз арзонтар мешавад. ин ҳамин рақамош аст, мегафон прамой кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамо занг зада бештар маълумотша гирен. мошинчаи хубе ки ҳама чӣ дорад, бе ягон камбудӣ. маромад айда сатед. мошин дар пойтахт Душанбе дай. занг зад ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад мошини арзон. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Vectra аст ки соли 1994 аст ки 34 бензини холӣ аст. объём мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи декабр срок ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мегӯяд 75%, салон тоза, раднои краска. мошинча мега нахада. дӯстони азиз, ин ака мега ки мошин мегӯяд, яъне ки хелае ки дасти як одамда гаштест. хай бо ягон маълумоти иловагӣ гӯен, хоҳед агар аз соҳибашон мегирен. мошинча нахада мега тоқа бензини холия, газ надорад. 4 дискаҳои яъне престиж, яъне молодёжни. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш ва фурӯхта мешавад бо нархи 22 000 сомонӣ, боз арзонтар мешавад. якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон позитсияни кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки нашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. мошинча дар шаҳри Бухтари ноҳияи
вахшда қарор дорад. Кадомтон ки мехаред марҳамат дига маълумотои пурраша гирен. 94 сол бо нархи 22000 сомонӣ боз арзонтар карда метиҳам. бо занг занед бо маълумотои иловагиша аз соҳибашон гирифта марҳамат мошина айдаст натиҳем. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp имои мо рекламаи мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. агар шумо мошинхар бошед дар комментарӣ нависед ки чӣ хеле мошин мехарен, мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. лайк занед ва навора позитсияш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, мошинаи советский ҳастад ки ваз 2107 мошини молодежи чӣ хеле ки дар комментария бисёр хоҳиш мекардем. соли бароишаш 2007 соле ки суифураш бензини холия, мотораш 6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мега беҳтарина. мошин мега умуман мега ягон ҷош пусидагӣ надорад. сайзиянаш мега 100%. бало нав растияне ки сайзияниш хуб ва раднои краска сафед. мега камтар қарзор аста мега ба ҳамин хотир мега мошина мефурӯшем. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша гуфтесиян 18000 сомонӣ боз арзонтара мешавад. дӯстони азиз, кадоме ки мехарад омада мошина мега аз пеш бина арзон карда метиҳем. камтар мега қарзора мега ба ҳамин хотир мошина арзон фурӯхтесем. 2007 сол мошини сайзияниш беҳтарин 18000 дар Душанбе рақамошон дар поини видео марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, панҷум мошини фурӯшӣ мошини мусофиркаш ҳастад ки яъне Hyundai Starex сайзияни беҳтарин. хоб соли бароишаш 2000 соле ки суифуриш тоқа гази холай Hyundai Starex ки яъне газ катӣ. абиё мотор 3 литра, коробка механика, сайзияни мошин мега беҳтарин. 4 диска, 4 балони 80%, салон тоза, электропакет, раднои краска мошин мега ҳолаташ беҳтарин аст. яъне мошина хай зур гуфтиян соҳибшон ҳамихи таъриф кардагам бо рафта аз пеш бинен. нархи мошина мега 34 та мегем, не ки нагуфтан ки чанд қа арзон мекунад, барои ҳамин рафта аз пеш бинен ва савдо кунен. мошин дар Душанбе айни ҳол рақамошон аст мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирен. 34000 мега бо ягон сум мумкин арзон мекунанд. марҳамат тамос гирем. дӯстони азиз, чӣ намуд мошине ки чӣ намуд маркае ки мехарен дар комментария нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. не ки фақат илтимос дар таги видео дар WhatsApp имо нависед ки мо мошинхар ҳастем, барои ки мошинро мо ҳамаша реклама мекунем. кадоми шумо ки мошинхар ки бошед, ин рақамошон ҳар як кадомшон навистагӣ ҳастад. агар ки мошини фурӯшӣ дошта бошед, фақат метавонед ки дар WhatsApp имои мо, яъне ки аввали дар навор аста ҳамуда роҳӣ кунен, мо фурӯшта мегӯрем. лайкора занед, навора подписаш кунед. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, Lexus ҳастад ки Lexus RX соли бароишаш 2005 соле ки суифуриш бензини холӣ. абиё мотор 3 литра, коробка автомата, сайзияни мошин мега беҳтарин. кожни салон, монитор, хоб, кондиционер, электропакет, 4 диска, 4 балони нав. нашуд ҳуҷҷат танировка чизо ягон чӣ гуфтагӣ нест, мумкин ки хай бучидага боша. мошин агар ягон расходам дошта боша надошта боша, не ки гуфтагӣ нест. дӯстон азиз, кадом то ки мехарен бо расходча аз соҳибашон пурсед, барои ки гуфтагӣ нест. нархи мошина мега 88 та гуфтесия ва мошин дар Душанбе, ина рақамои тесилашон. ака чанд қа арзон мекна намекна, инаша ягон чӣ гуфтагӣ нест. кадоми шумо Lexus RX ки мехаред нархш арзона бо қайчон занг зада маслиҳат кунед. мошин дар Душанбе 88 та дӯстон азиз нархш, ина рақамошон тисел. марҳамат тамос гирен. агар ки имконият ки бошад ҳамин программа VPN скачат карда баъд навораи моро тамошо кунед. программа VPN барои мо хеле муҳим аст. кадоме ки агар скачат мекунад баъд навори моро через ҳаваи программа тамошо мекунад, раҳмати калон барои ҳавае. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон, таги ҳастад ки Mercedes-ои C класс, яъне ки сечкаи объёмни соли бароишаш 1999 ҳастад ки бензин газ дардаш кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробкаш автомата, сайзияни мошин мега беҳтарин аст. мошин электропакет, 4 та балони нав, хоб 4 диска, опши мошинча ҳама чӣ дора, ҳама ҷош кор мекунанд. не ки илтимос мега алиш намеша, вариантои алиши пешкаш накунем. тоқа сум дар кора мега мефурӯшед бо нархи 65 та бо арзонтара мешавад. хоб ин ҳамин рақамошон ҳастад дар поини видео кор мекунанд ва мошин дар Душанбе 65000 сомонӣ боз арзонтар мешавад. мошин мега салон тоза, беҳтарин ҳолат дай, омада аз пеш бинем. дӯстони азиз, бисёри баъд такрор намекунем, кадомитон ки мехарен рақамошон ҳастад, марҳамат тамос гирифта бештар маълумотша пурсед.
ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст дӯстон. Opel Astra J аст ки намхали светои шоколадни намхали свет. خب سال 56 1999 هست که بنزین گاز هر دوش کار میکند. موتور 1.6 لیتر کاروبکا مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. 4 دیسک 4 برانه حالت کوری سالنش هم توزه رادنوی کراسکا. دوستان عزیز ماشین میگه معلومات بیشترش میگه طریق تلفن میگه سوشون برای که کمودیش گفتگی نیست. فقط نویسیدن که ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی آماده از پیش بینید. یعنی که معلومات پورش طریق تلفن لیکن نرخش به نهایت ارزان است. ماشین در شهر کلوب عینی هول و فروخته میشد با نرخ 35000 تومانی که باز ارزان تر می شود. 35 تاش میگه باز سودا میکنه میگه اومده از پیش همه جاش ببینیم. این امیر رقمش ناس مگافون کار میکنه میتونید که از امیر رقمو دیگه معلوماتای پورش گیریم. اگر کدام نمودی که میشو رکلام داشته باشه ماشین خونه زمین کوارتیره مرامت روی کنیم و فروشته میگذاریم. خب در امضا نمونم که ماشین فروشی بود تا ویدیو آینده.